Ассалому алайкум, дӯстон! Инак идома медиҳем намоиши моро оиди диалог «Биёед, шинос мешавем», «Давайте познакомимся», ва инак қисми дуввум. Ташаккур мегӯем барои лайкатон, барои оне ки подписка кардед ва албатта комментарийҳои хубатон. Инак, дӯстон, рафтем. Хуб, дар ин намоиш мо номҳоро махсус тағйир надодем, барои он ки шумо метавонед ба ҷои ин номҳо номи худро, номи дӯстонро гузошта бошед ва бо дигарон суҳбат карда бошед. Том, шумо оила доред? Том, вы женаты? Том, шумо оила доред? Том, вы женаты? Том, шумо оила доред? Том, вы женаты? Не, ман муҷаррадам. Нет, не женат. Не, ман муҷаррадам. Нет, я не женат. Не, ман муҷаррадам. Нет, я не женат. Не женат ё ин ки холостой. Шумо чанд солаед? Сколько вам лет? Шумо чанд солаед? Сколько вам лет? Шумо чанд солаед? Сколько вам лет? Ман 25 солаам. Мне 25 лет. Ман 25 солаам. Мне 25 лет. Оилаи шумо калон аст? Ваша семья большая? Оилаи шумо калон аст? Ваша семья большая ё ин ки у вас семья большая? Не, на он қадар калон. Падар, модар, бародар, хоҳар ва ман. Нет, не очень. Папа, мама, брат, сестра и я. Не, на он қадар калон. Падар, модар, бародар, хоҳар ва ман. Нет, не очень. Ё ин ки нет, не очень большая низ гуфта мумкин. Нет, не очень большая. Папа, мама, брат, сестра и я. Бобо ва бибӣ доред? А бабушка и дедушка? Бобо ва бибӣ доред? А у вас есть бабушка и дедушка? Бобо ва бибӣ доред? А бабушка и дедушка? Бале, ман бобову бибӣ дорам, лекин онҳо алоҳида зиндагӣ мекунанд. Да, у меня есть бабушка и дедушка, но они живут отдельно. Бале, ман бобову бибӣ дорам, лекин онҳо алоҳида зиндагӣ мекунанд. Да, у меня есть бабушка и дедушка, но они живут отдельно. Шумо суратҳои оилавӣ доред? У вас есть фотография вашей семьи? Ё ин ки у вас есть семейные фотографии? Шумо суратҳои оилавӣ доред? У вас есть семейные фотографии? Оре, ана нигоҳ кунед. Да, вот смотрите. Дар ин ҷо падару модарам, ин додари хурдиам, инаш хоҳари калониам. Это мои родители. Это мой младший брат. Это моя старшая сестра. Оре, ана нигоҳ кунед. Дар ин ҷо падару модарам, ин додари хурдиам, инаш хоҳари калониам. Да, вот смотрите. Это мои родители. Яъне падару модар инҷо чун волидайн, родители. Волидон, родители. Это мой младший брат, это моя старшая сестра. Шумо бо хоҳаратон Мисли ду қатраи об монанд ҳастед. Инчунин гуфтан мумкин, чун ду гавҳараки чашм. Вы с сестрой похожи, как две капли воды. Хоҳаратон шавҳар дорад? Сестра замужем? Хоҳаратон шавҳар дорад? Сестра замужем? Не, хоҳарам ҳанӯз оиладор нашудааст. Нет, сестра ещё не замужем. Не, хоҳарам ё худ додарам ҳанӯз оиладор нашудааст. Нет, сестра не замужем. Ё ин ки агар брат бошад, брат не женат. Хоҳаратон чанд сола аст? Сколько лет вашей сестре? Хоҳаратон чанд сола аст? Сколько лет вашей сестре? Хоҳаратон чанд сола аст? Сколько лет вашей сестре? Ӯ 28 сола аст. Ей 28 лет. Ӯ 28 сола аст. Ей 28 лет. Ӯ 28 сола аст. Ей 28 лет. Додаратон чӣ? А вашему брату? Додаратон чӣ? А ваш брат? Додаратон чӣ? А вашему брату? Ӯ 21 сола аст. Ему 21 год. Ӯ 21 сола аст. Ему 21 год. Худи шумо ба чанд даромадед? А сколько вам лет? Худи шумо ба чанд даромадед? А сколько вам лет? Худи шумо ба чанд даромадед? А сколько вам лет? Ман 23 сола. Мне 23 года. Ман 23 сола. Мне 23 года. Ман 23 сола. Мне 23 года. Хоҳаратон кор мекунад? Ваша сестра работает? Хоҳаратон ё додаратон кор мекунад? Акнун аҳамият медиҳем. Хуб, агар мо гуфтанӣ бошем хоҳаратон, ваша сестра, гуфтанӣ бошем, ки додаратон, ваш брат, яъне ваша сестра, ваш брат работает мешавад. Бале, кор мекунад. Да, работает. Бале, кор мекунад. Да, работает. Бале, кор мекунад. Да, работает. Дар куҷо? Где? Дар куҷо? Где? Дар куҷо? Где? Дар беморхона кор мекунад. Ӯ духтур аст. Она работает в больнице. Она доктор. Дар беморхона кор мекунад. Аниқтараш, ӯ дар беморхона кор мекунад, ӯ духтур аст. Она работает в больнице. Она доктор. Бародаратон ҳам кор мекунад? А ваш брат тоже работает? Бародаратон ҳам кор мекунад? А ваш брат тоже работает? Бародаратон ҳам кор мекунад? А ваш брат тоже работает? Не, ӯ донишҷӯ аст. Нет, он студент. Ӯ дар донишгоҳ дар факултаи филологӣ мехонад. Он учится в университете на филологическом факультете. Не, ӯ донишҷӯ аст. Ӯ дар донишгоҳ дар факултаи филологӣ мехонад. Нет, он студент. Он учится в университете на филологическом факультете. Анакнун, дӯстон, метавонед бори дигар аз оғозаш такрор кунед. Хуб, дӯстон, ин буд намоиши, аниқтараш қисми дуввуми. Намоиши мо оиди шиносшавӣ. Бовар дорем, писандатон омад. Метавонед дар комментарий фикртонро нависед, инчунин метавонед дар комментарий мавзӯъҳои навро пешкаш кунед. Лайк, поделиться. Доимо муваффақ ва саломат бошед.